Ассалому алайкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводори канал. Мисли ҳамешагӣ ака Абдуғаффор харбузӣ бизеб бо овардан, намедонам харбузаро аз куҷо овардан. Ҳар бор мегӯянд, ки ин Ӯзбекистон, ҳама вай мекунанд, ҳама бовараш меоянд. Воқеан, ака Абдуғаффор аз худи ҳамун Ҷизих, Ӯзбекистон мебиёранд я харбузаро. О, мана узбекский. О, кисе бовар мекунад ага. Инҷо кӯҳ кардан овардан. Ҳол мефаҳмидан нуми харбуза чиза. Абдуғаффор чиз нумаш мондиян. Мана ёд гирад, бародари узбак, харбуза бор кунӣ бо кудума чашм нагирӣ. Чашм нерасад. То потолок, то потолок задианаш, мошоалло. Мана чанда 600 харбуза мошин чуқа. Портера. Лабо 500 дона бор кардем, лабо. Ин лабо. Чанго, чанго, чанган. Чанган. А, Чанган, дидед? Ин узбекский регион. Чанган вақти холӣ кунӣ омадем. Чанган буда 600 меорад. Қариб қариб баробар портер буда, я? Портер 300 бор мегирад. Мана, дӯсто. Мешадам икшан. Шумо бодринг уфтодед, О, на? бодринг. Бе ҳоҷинж беде, ҳоҷинж бе. Шумо хӯре, а бодринг ба гап занед. Ман дар назарам ранги бодринг, ка Абдуғаффор таъриф шу кард, рости гап. Ҳамин одам одим холӣ. Аз Ҷизах овардем, рости гап. Одам меҳмонам, минтиқи сеюм. Харбузу кушам, баъд мерам реклам мекунам. Бе акҷо меша шумо? О, инки Часпидан қап. Чӣ ғыз. Бозор. Чанд кило ҳамин харбуза? Намедонисти одам чанд кило? Ане. Дида ҳамин харбуза на, адр ҳамина гуфт. Бисмиллаҳир раҳмонир раҳим. Якум меҳмон тед баҳотиян. О, рост гап, ман то меҳмон ну Холис меҳмон. То меҳмон нухӯр, нафаҳмад ман. То байни то Сер мекунам, мазаш намекунам. Майла, майла. Не, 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 мо одам ҳамин. Майла, гире, гире. Ана падём. Падём. Гире? Чашм ман бинам, бахӯрам бо. Хӯред. Баҳот доред. Бо дего. Не гап зане, ин хеле не гап зане. Миёна. А. На пеши, на қафо. И пеш харбуз нест. Рӯз бо. Баҳо берин. Сез холис одам сез. Ман шун дар баҳо берам. Мана. Баҳони беш ё. Чор. Учам ё. Яхши. Ё. Фаҳмидами? Намояндаи бай. Ҷизах мурчуда. Баробар номайдум. Шу харидор нашуда. Хӯред, нақш гӯед. Чикора харбуз? Не одам одим холис, зед ҳамин сол. Ширин ахи. Наза. Инж бе, инж бе. Я одим диана. Шумо хӯред бо чиз биё. Ман марак чиз ягум. Я одам баган чиза. Зедана. Тамом, беҳтарин харбуз ҳам единогласно таъриф карданд. Илло як одам сал баҳош чор гуфтанд, не ки аксар баҳоши панҷ гуфтанд. Аги харидоро бошад, манзил медонед. Аки Абдуғаффор доим аз худи Ӯзбекистон, бовар не, рақамҳои узбекӣ қатӣ мебиёранд. Ина таможни гузаронда меовардем. Ҳатман биёеду харидорӣ кунед. Бовар мекунам, узбек ягум чанд пул дод дига агар. Не, не, майл, майл. Ин хеле чизор мегӯяд. Майл. Ду одими дия. Амино чиз ягум бой Маҳмад. Нол гун нол, ду гун ду, як гун як. Bir man kam bir man, bir man kam дара. Ин ки аниқ мизир намефаҳмам, нос дорам. Чиз ягум бо. Асал, асал. Чиза. Не мол як хӯрдам, ба худо ганди шерин. Асал, асал. Дар ҳақиқат шерин аст. Ман раҳмат, ки ҳамин хел ака Абдуғаффор бозорро таъмин мекунам бо харбузаи шерин. Бо ҳама заграница. Подъём аш ҳам нормальный буда, няк не. Хер вай не, тунукак не. Тамом, тамом, бовар кардем. Об дида чӣ кардан об. Любояш бихӯрад, любояш гирад. Резе бихӯрид. Ҳами чашад бина чӣ мазза дорад. Баъзеҳо як одам баҳош чор гуфт, дига ҳама панҷ гуфтода. Ки намедонам шумо чиз мегӯед. Одам нахӯрда, ман 50 сом медодам, давом мегирам. Аир истам. Аир истам бизев ғалте. Ҳақ шеъри накунӣ вор мегирад на? Душман бисёр нишма? Ҳамин неъмати худош баҳо метиҳанд. Нига Қазоқистонорам рафтам омадам. Нига Қазоқистонорам рафтам омадам, ҷой ба мазир дидан омадам. Инаш давяш нақсар. Инаш бо да ӯ зарда нақсар. Шери медади? Бобо динга. Ана реклам сода. Ако, ин ҳама реклама. Мегӯм ки бо мунад бо реклама кунам. Ина ҳама реклама. Гуфтам ки даст Абдуғаффор ганда баса, ҳам ту клиент умдиги хӯрда мебурва. Мана э савдо бурав, савдо. Аз садка. Ҳамин як шиша бинем вайзура. Не ин ки харидораш. Харидораш дар роҳ мемоне. Нитроген рафта. Ҷо 15 сум мекард. 20 сум нишон ту намекард. Ман ака Абдуғаффор саҳар буд умдем харбузор холӣ карда будам, ҳозир мунди шудиян. Хоб дам инҷа. Бовар нест. Шогирд боса, худошу хоби мастам. Мешухи ниё кунед? Хоб аям. Ой, дар пеши кӯҳ, кӯҳи харбуза ба. Бо харбуза имрӯз расо мардум таъриф кард ки. Ин бо агар мунеташ мулоим шавад, бо хусусан мулоимаш ганда ба маза буда ина. Темуртош гуфтанд, чиз гуфтанд? Туркмантош.